бетанаффус бо Зарнигори Рустам. азизони дилбори дигар ба ҳамаи шумо дуруд мегӯем. барномаи бетанаффус аст ки мустақиман пешниҳод аз радиои ҳамсадо ва ин қисмати дуюм бо шумо ман Зарнигори Рустам. барномаи бетанаффус мо чун шоми гузашта ба ҳамаи шумо иттилоъ дода будем. имрӯз дар барнома меҳмон дорем яке аз чеҳраҳои намоён ва шинохтаи фазои медиа, блогери маъруфи тоҷик дар Амрико, ки бо тахаллуси Парвиз Америка дар шабакаҳои иҷтимоӣ маҳбубият ва маъруфият дорад. Парвиз Ниёзов имрӯз дар меҳмонии мо қарор доранд. ман шуморо ба студияи радиои ҳамсадо ба барномаи бетанаффус хушомадед мегӯям. Парвиз, ташаккури зиёд. Аку бахшиш бисёри подписчикон мегӯянд ки акай Парвиз як бор аз даҳани худатон нами салом алейки худатона гап занед. бале, ин як мечтаи ман буд ки ба Тоҷикистон омада ба тамоми подписчикои худам ҳамин суханро гап занам, агар иҷозат диҳед. иҷозат аст. ҳамон хеле салом кунед ки одатан шумо ҳамин хел ба ҳамон саломатон шинохтанд. маромад Парвиз. Салом алейкум мардум, ман Парвиз аз Душанбе. Ин яке аз мечтаи ман буд. Бисёриҳо мегуфтанд ки чиба намегӯи Тоҷикистон, ё ин ки намегӯи аз Айнӣ, ё ин ки намегӯи аз дигар шаҳрҳо. аз ҳисоби ки ман дар Нью-Йорк будам, аз ҳамин ҳисоб Нью-Йорк мегуфтам. акнун ҳозир ҳамин гуфтиҳое ки мечтаи ман амалӣ шуд ва ман инро ба подписчикони шумо ҳамин суханро кардам. раҳмат кардам. зинда бошед. беҳтарин. мо занг аст аллакай. ба фикрам шуморо бесаброна хелеҳо интизоранд. биёед зангро қабул мекунем. алло, ассалому алейкум. алло, гӯш мекунем шуморо. хуб, кӯшиш мекунанд хати алоқаро, камбудии техникиро бартараф созанд. ман гуфтаниам ки ҳамин чанд соле ки шумо дар Тоҷикистон набудед, вақте ки пас аз чанд сол омадед? 8 сол. пас аз 8 сол омадед. чӣ гуна ҳиссиёт шуморо фаро гирифт, метавонед гуфта? ростӣ то падар модарро дидан ягон ҳиссиёт набуд. бегонагиро ҳис накардам. ана баъд аз ки бо падару модар дидаму ашки падару модарамро дидам, баъд фаҳмидам ки то чӣ дараҷа ман дар Тоҷикистон ману пазмон шудам. баъд аз кӯча баромадан, кӯчаҳоро дидам, биноҳои баландошиёна, вақте ки роҳамро гум кардам, ман гуфтам ки во ин Душанбе хеле дигаргун шудааст ва ҳар як авқоти хурдагиам, ҳар як то ҳатто аму гаиам мебинам, хурсанд мешам. бовар мекунед то чӣ дараҷа ман пазмон шудам ватани худро. ин ватан аст, чӣ хел ки накунед. бозгашт ба ватан ин яке аз беҳтарин бозгаштост. ба тамоми муҳоҷирон ман ҳамин ҳиссиётро умедворам ки ҳамин муҳоҷирон ҳамааш 99%аш ҳамин ҳиссиётро доранд. шумо худатон пазмон шуда будед ё пай набурдед ки 8 сол зуд ба мисли 8 соат рафт дар назари шумо? ростӣ гап якум солҳо камтар зиқ нашудам, барое ки мо ягон вақт одаме ки корча гирифтааст дар Амрико маҷбур шудем корчаю қайчи гирем кор кунем. ба кадом мақсад? барои пул кор кунем, инҷа кор накунӣ намешад. якум сол камтар азоб кашидем, мушкилиҳо буд. ҳатто вақте буд ки гиряам мекардам, ҳатто вақте буд ки ба оилаам мегуфтам биё ҷамъ мекунем мерем ба ватан. сабр кардем то ҳамин дараҷа омадем. аз сабаби зиқ нашуданам, пазмон нашудани ватан, ман ҳама вақт дар гирди муҳоҷирони тоҷик, яъне ки берун аз ватан буданамам ҳис накардам. аз ҳисоби тамом гирд атрофам ҳама тоҷикон буданд. ягон вақт надидем ки ягон аз американец бошад, ё ягон рус, ё ягон эронӣ, ё ин ки ягон азарбойҷонӣ. не, ҳама вақт тоҷикон дар гирди мо буданд. куҷое мерафтем, кадом маъракое ки мекардем, ҳама вақт бо тоҷикон будем. барои ҳамин бегонагӣ аз ватан набуд. ман як рости гап хато намекунем, як ватани майда дар Амрико мо ташкил кардем. дорем як ватани майда. чӣ фикр доред аз замоне ки шумо нав ба он ҷо рафта будед, ҳамон замон доираи тоҷикони Амрико васеътар буд, зиёд буд, ё ки чун шумо тавонистед худро то андозае дар ватане эҳсос кунед, онҳо камтар буданд ҳамон замон ё бисёр аз он вақт аллакай? вақт тоҷико кам буданд. бале, дар асос дар Омаха, Небраска буданд. тоҷиконе ки пеш бо тариқи университет рафта буданд ҳамҷо буданду дар Нью-Йорк буданд, лекин хеле хеле кам буданд. мо тоҷикони Ӯзбекистон намедидем, самарқандиёро медидем бисёр вақт.
ва бо онҳо бисёр рафт омад мекардем, вале ҳозир бошад 1 сол 2 соли охир беҳад бисёр мо пеш аз тоҷик мекуфтем, ҳозир аз тоҷик гурехта гаштем, ва хато намекунем. Лекин худо ба шукр чанқа бисёр шавем, ҳамқа бисёр дастгирӣ мешавад, ҳамқа бисёр советникҳо мешавад, ҳамқа бисёр фаъолияти мо пеш мерад, барои ки ҳар як тоҷик умедворам тамоми муҳоҷирон дар Амрико дасташон кушод аст. уман нахустин маротиба аввалин бор чӣ хел метавонед гуфтед чӣ хел шуд ки ба Амрико рафтед, ба чӣ хел роҳ ё чӣ хел восита? Ман оиладор шудаму як бора рафтем бо оилам, гуфтем биё як бор Амрикоро бинем. мо планамон аз боло буд. Нақша ман ҳама вақт мекаштам ки аз ҳама боло як гирам. Агар дили нияти харидани мошини Жигули бошад, ман фикр мекардам ман Мерседес мегирам, ки рафта Жигули мехарам. Лекин якум бор оиламон маслиҳат кардем, гуфтанд мерем Америка мерем. Агар Амрико нашавад баъд Англия нашавад баъд маҷбур ё Турция мерем, гуҷое ки ман хатм кардам. ин тавассути грин кард буд? Не ҳамчун турист рафтем тамошо, як гаштем дидем ва маъқул шуд. Гуфтам хай биё агар ман худамро дар Тоҷикистон наёфтам, дар Амрико шояд меёбам. Дар онҷо курсҳои англисиро сар кардем. Гуфтам англисиам агар хуб шавад, ман шояд боз ба ватан бармегардам, ба ягон кори нақстар дохил мешавам. Ана аз боз ба фикрам як савол дод ба шумо англиси. бале гуфтанд ки забони англисиро дар куҷо ва чӣ хел омӯхтед? Яъне шумо дар Амрико омӯхтед? Не мо литсеи туркӣ мехондем, иқтисодӣ, ин дар назди Саховат дар Душанбе 4 сол хондем, худо ба шукр бо аъло тамом кардему. Баъд тариқи ҳамон Турция рафтем, дар Турция ҳам низ хондам 4 сол, дар Истанбул будем, баъд аз заминҷунбӣ бурса рафтем. махсус забон омӯхтед дар Турция? Не забон, дарсомон англисӣ буд. Лекин як чиз мегӯям шумо, англисӣ ки мо дар мактабҳо мехондем дар инҷо, дар университети Туркия ба мо ёд медоданд, он англисӣ аз англисӣ ки дар Амрико камтар фарқ дорад. Шояд лаҳҷа дигар, лекин кадом одаме ки англисияш хуб аст, Амрико ки рафт аввал 1 моҳ 2 моҳ азоб мекашанд то ҳамун лаҳҷаи ҳамнода мост шудан. яъне ки забонро дониста равад беҳтар ё надониста аз ҳамон ҷо ёд гирад беҳтар? Не, дониста равад ҳатман нақс. чихе фундамент агар бошад дар он ҷо ки рафт таҳкурсӣ, баъд гирду атроф ки ҳама англисӣ ки гап мезананд, англисиятон хуб мешавад. Агар дар даруни тоҷикон нестед, дар даруни русо шинед, англисӣ ёд намегиред. мо якум рӯзи рафтагимон ки аз аввал бо мевафурӯшӣ дар кӯча кор мекардем, онҷо ягон тоҷик набуд ки мева биёд харад. Саховат набуд онҷо, ҳама американцо буданд. яъне меваро аз ягон ҷо харидорӣ карда мефурӯхтед? Не, турко дар асос дар Амрико, дар Нью-Йорк гем ами бизнеси мева дасти турко ба дар кӯча вақте ки мемонанд ва ё оварда медоданд, мо ҳамчун савдогар мо кор мекардем. Американец мебиёд, онҷа килограмм нест, онҷа либра, паунд. аз ҳамин ҳисоб 1 кило те 2 кило те ин хел чизо нест. Мо якбор бо пулашам дигар мево номош ҳархела мевое ки дар Тоҷикистон мо надида будем, дар он ҷо дидем. мушкил буд сарфаҳм рафтан ба ин нозукиҳо? ҳаёт якча ман ба фаҳмон то азоб накашӣ ёд намегирӣ. мо азоб каштем ва ёд гирифтем. ана чизе ки бо азоб ёд мегирӣ ва мустаҳкамтар мешавад. яъне корро аз фурӯхтани мева оғоз кардед? Англисимам аз пишти мева сахт шуд. рушд ёфт. барои ҳамин баъд аз вай корхона якта рафиқамон ба Бахтиёр ба кор кардем, либоси туркӣ мефурӯхтем. онҷо рафтам ба ҳама самарқандиё мемоданд, англисӣ гум шуд. баъд ба ширкати яке аз калонтарини Амрико компания электрикӣ ба дохил шудем, тариқи менеҷер онҷо кор кардем ва боз ҳам англисиям дар вақти онҷо гузаштан аз сатҳи кӯчагӣ ба профессионалӣ гузашт. худо ба шукр ҳозир нағз ҳаракат кардем, наведам мумкин агар Амрико баргардам мактаба сар карда ягон адвокат хояд, мумкин ки ба адвокатӣ сар кунам, дарсома гирам, баъд адвокати тоҷикон шавам. яъне аз рӯи маълумот нокӣ шумо ҳуқуқшинос ҳастед? бале. беҳтарин. хуб, имрӯзҳо кори шумо аз чӣ иборат? дар оғоз гуфтед ки бо фурӯхтани мева буд. имрӯзҳо шумо дар он ҷо ҳамчун як нафаре ки аллакай солҳои зиёд зиндагӣ мекунад, кору фаъолият мекунад, бо чӣ кору машғул ҳастед? ман дар онҷо сартаршонаи худамро кушодам. аҷоиб буд. 1 сол мешавад. ва он ҷо фақат тоҷикон мераванд? онҷо сартаршона, онҷо мушкилкушо кабинети барои тоҷикон. тамоми тоҷикон, бародарони тоҷик ҳамҷо омада, ягон саволошон бошад, ягон мушкилошон бошад, ҳамҷо омада ҳам мӯи сар пас мекунанд, ҳам ба ҳуҷҷатҳоишон баъд роҳнамоӣ мекунем дар он кабинетамон. беғайр аз вай хай мо блогерӣ мекунем ки ин блогерӣ ин як
хоб бигӯем мо хе блогери сахт қабидагӣ мебарем даромад надорад ва чиз аз ҳамин чиз ман махсусан мехостам савол пешниҳод созам. Чӣ сабаб шуд ки қарор додед ба ҳар ҳол ҳамин саҳифаи худро дар саҳифаи сомонаи Инстаграм пеш баред? Қарор додед ки дар он ҷо бошед. Чӣ сабаб шуд? сабаб аввалин сабаби мо барои блогер шудан ин надонистани информатсияи даркорӣ барои мардуми тоҷик. Барое ки ман ҳамчун турист рафтам намедонистам. Бисёр тоҷикоям мепурсидам намешад намедонем унҷа рав инҷа рав. Баъд ягон адвокатам муроҷиат мекарде $2,500 то $4,000-5,000 расход мешуд. Неки мешудагӣ кор. баъд аз вай ман сар кардам аз турко пурсидана, сар кардам аз дигар миллатҳо пурсидана ва ба ман раҳ нишон додан. Ман рафта праваи тоҷикӣ праваи амрикоӣ кардам дар Нью-Йорк ки турист. ба ман гуфтан наметавонӣ кардан. Ман гирифтам праваро. Яъне чӣ хел мушкил буд? Аз нав хондед? Не мушкил нест. ҳам хеле осон. бовар намекунед. Ман баъд аз ҳамун як фикр омад ки агар ки ман гирифтам ҳамқа кофтам ба ҳамқа доногию ба ҳамқа кофтуковам нав ёфтам, ба тоҷикон шояд ман бояд ёрдам диҳам. Чӣ хел ҳамин тоҷико омада беазоб гиранд. роҳашро фаҳмонед. бале. баъд якчанд мошеннико дар пеши ман гузаштанд ки як чизи бепула $1,000-2,000 карда аз мардуми бечора мегирифтанд. ҳамин камакак аз ҳамун чӣ гум аз дилсӯзиам гуфтам бия ман мардум ба як бор нишон диҳам. аз чанд ҷоям мо баъд зангҳо мешуд ки ту девонаи бизнеси мо мекушӣ нишон нате гуфта гап задан. Не ки мо ҳама коромон аз барои худо барои ҳамқа кардем. бинед баракаташ ҳар вақт ҳаст мо ба. бале мегӯянд ки чӣ неке мекунӣ агар он боз аз ҷониби парвардигор 10 баробар зиёдтар бармегардад. ва мо шодем ки шумо ҳамчун як шаҳрванди Тоҷикистон имрӯз зиёд нафарҳоро дастгирӣ мекунед, кӯмак мекунед ва ҷиҳатҳои мусбӣ ва манфии зиндагӣ барои шаҳрвандони Тоҷикистон дар Амрико аз нигоҳи худи шумо чӣ аст? мо зудбовар ҳамун як хислати беҳад безеб дорем. Зудбовар ҳастем. Баъд камакак ҳама не кам аз мо кибр дорем. медона кибр чи? Кибр дорем. Мағрур. хаёл мекунам ки ягон информатсия аз мо омада пурсан, шояд мо вай фикр мекунем ки ягон бесавод аз ё механдем, писханд мекунем. Не, ин хел чиз нест. Омада дилпурона аз мо совет пурсан, мо холисан ёрдам метем, одамо ба нишон метем, мефаҳмонем, роҳоша нишон метем. Лекин аз пеши мо мераванд, ба як хона мешинанд, боз фикрошон дигар мешаванд. чизе ки мо 8 сол мекунем, 5 сол, 6 сол боза нишон метем, роҳнамоия, ба мо бовар намекунанд, меран дар як хона мешинанд, бо ба ягон бародари дигар як фикри дигар метиҳад, мебинӣ ки ҳамон фикр кат мерад, шата мехӯрад, боз мебиёяд пеш мо. ана ҳамин хатогии мо зудбоварем. лекин вақти пеши як одами масалан пеши мо биёянд, мо оптомон калонтар, мо ҳама роҳҳоро нишон метем, мегӯем ки инҷа нарав, инҷа мақсад вай пеши по мехӯрӣ, хекунӣ тезтар мекунӣ. ё ин ки мо мегӯем ки бародар, навин бародари мо ҳам ба муроҷиат кун, арзонтар мекунад. аввал фикр мекунанд ки мо вай тавсия метем, мо аз унҷа доля дорем, ягон хел ҳисса мегирем. гуфта ҳам хел як фикрҳо ҳаст, як чӣ гум ғайбатҳои ҳархела мекунанд. аз он акнун касе мо гӯш кардаста бошад, бояд биёянд, як совет мо метем, ягон совети хато наметем. то ҳамин имрӯз кадом бародарое ки дар гирди мо ҳастанд, зиёда аз 400-500 тоҷике ки бо мо ҳамкорӣ мекард аз аввал то ҳол ҳама корошон хуб шуда рафта истода. барои аз қафои гап шудан дар кор нест, ҳар гапа бовар накунанд. рафта одамои дар корӣ ба муроҷиат кунанд, ёрдамашон мегирем. хатогии калони шаҳрвандони Тоҷикистон ки ба Амрико сафар мекунанд, хатогии онҳоро дар чӣ мебинед? хатогии бисёри моҷрое ки мебиёянд, амин қонун набояд риоя кунанд. баъд хатогиҳое ки карданд, гуноҳҳошона ки карданд, катагӣ накунанд ба гуноҳошон. шахсан худам шоҳиди он ҳастам ки бародаро мешинанд дар як давра, рафиқон гуноҳҳошона гап зада таъриф мекунанд, катагӣ мекунанд. ин чиз хатост. ман дар ягон миллат ин чизро надидам. дида бошам, шояд ман кам рафт омад мекунам. ҳамин як насиҳат дорам, як тавсия дорам ба бародароне ки муҳоҷир ҳастанд. дар як давра шиштед, гуноҳотона гап назанед. гуноҳоя гап зада бо фахр кардан, ин бо бисёртар мешавад. гуноҳ. аз ҳамин ҳисоб ҳаракат кунед ки ҳамин қонуна вайрон накунанд. ё ин ки ягон мебинед ки ман мегӯд номерои фальшивӣ кардам, инҷа милисоҳош ганда не, милисоҳош беҳад нағз, номерошон фальшивӣ ё ки страховка суғурта надоранд.
бо ҳамун катагӣ мекунанд. Ман суғурта надорам, ман $50 наметиҳам, ман номерон фальшивӣ, ман $200 надорам, наметиҳам гуфтам. Ин чиз катагӣ мекунанд. баъд аз он ки милисия ки қабид як 1000-2000 ки штраф кард, баъд сарашона қабида пеш мо мебиёнд ки парвиз даст ёрдам тед ами штрафҳоя чихе кунем кам кунем. аз ҳамин ҳисоб як тавсия дорам, як насиҳат ба бародарони муҳоҷир ки дар як ҷо кишиштед, аз гуноҳотон, аз хатогиҳо кардагиҳотон камтар фикр кунед, ҳар ҷо ба овоза накунед, барое ки шояд зиндагонии ягон бародари тоҷики дигарро зарараш расад ба зиндагиаш. барои ҳамин хатогӣ накунед. Кадом давлате ки омадед, давлати якчашма бошад, якчашма бояд шуд. қонун барои вай давлат дигар. ҷаҳатҳои мусбии манфӣ гӯем зиндагӣ барои шаҳрвандони тоҷикистон дар амрико чӣ ҷаҳатҳои мусбию манфӣ дорад, чӣ афзалиятҳо дорад? Масалан, он афзалиятҳое ки албатта шаҳрвандони амрико доранд, шаҳрвандони тоҷик надоранд. Намедонам, шояд ё дастрасӣ ба хизматрасонии тиббӣ, ҷойи кор, ё гӯем дигар ҳолатҳое ки метавонад гирифтани қарзҳои бонкӣ. Дар кадом ҳолат барои шаҳрвандони тоҷикистон ҳамин чиз имконпазир мегардад? гирифтани қарз дар амрико ягон мушкиле надорад. яъне ки муроҷиат карда қарз гиранд мешавад. ки ҳам қарзам чени початон чен ҷога дароз кардан кор почаро. Яъне барои шаҳрвандони хориҷӣ имконияти гирифтани қарз дар он ҷо ягон ҳаст? мушкиле нест. ҳозир беҳад осон шуд. гирифтани иҷозатномаи корӣ, гирифтани инн гем социальный номер амрико ба метиҳад. ин чизҳо пеш хеле қиин буд. 2 сол 3 сол дар интизорӣ мебудед, баъд мегирифтед. ҳозир бошад бародароне ки ҳозир рафтаган дар давоми дар муҳлати дер 6 моҳ 7 моҳ ҳама ҳуҷҷатошона мегиранд. баъд аз гирифтани вай агар бо бонкҳои амрико муроҷиат кунеду кредитни карта кушоед, ба ҳазур то 1,5-2,000 бе ягон масъулият метиҳад. лекин ҳамин чизба одат накунанд, барое ки амрико ҳар як рӯзаш як зарар аст. як кор накунӣ агар зарар мебиёрад, расход барое ки калон. аз ҳамун ҳисоб ин чизба одат накунанд қарз ба. барое ки ба ҳазур агар кор кунед, кор ҳаст. ҳамин одами коргар дар ҳамаҷо ҳам кор мебад, дар тоҷикистон ҳам кор мебад. шахсан худам дар тоҷикистон мебудам, кор ҳаст. яъне ки мебурам баъзе вақт такси ждат мекунам, намеёбам, 20 дақиқа 30 дақиқа ждат мекунам то ин ки ягон такси биёяд манро гирад. аз ҳамин ҳисоб кор агар коргар бошад, дар ҳамин тоҷикистон ҳам ҳаст, дар он ҷо ҳам ҳаст. хуб, шунавандаи дар хати алоқа мешунавем. ассалому алайкум. маромад. ва алайкум ассалом. гӯш мекунем. бале бале, кайҳо сар шудааст. саволи худро метавонед пешниҳод созед ба меҳмон. аввал салому алайкум акай Парвин. ва алайкум ассалом. акаҷон, ман аз ноҳияи дурдаси Тоҷикистон, аз ноҳияи Айни омадам ки ҳамин аз шумо ягон маслиҳати хуб бигирам, куҷода гиринкарта супорам. реклама мешавад. ман дар бисёр ҳолат дар Ашан мешам, сеи мошина дар назди кинотеатри Кайҳон. ҳамҷа агар равед, унҷа кор бачаҳо ҳастанд. ман дар бисёр ҳолатҳо ҳамҷа мешам. ҳамҷа муроҷиат кунед агар ва ё мана занг мезананд, мо вомехӯрем. гам нест акаҷон. саломат бошед. ташаккур барои занг. азизони дилбори дигаре довар мешавам. барои пешниҳоди савол метавонед мустақиман пайваст шавед ба рақамҳои 38 анакнун Парвиз мегуфтед, имрӯз шумо дорандаи шиносномаи амрико ҳастед? не, ман грин карта дорам. грин картамро гирифтам. барои гирифтани шиноснома мо бояд 4 солу 9 моҳ дар амрико бошем. То есть на фақат бояд ҳам 4 солу 9 моҳ гузарад ки баъд шумо шиносномаи амрико гиред. шумо давоми 8 сол боз дар амрико ҳастед, хато накунам? бале. ин вақт кифоя набуд барои гирифтани шиносномаи хориҷӣ? мо аз ҳисоби надонистани амин иммигратсиони процессҳои амрико ман тақрибан 2 сол 3 соламро гум кардам. аз ҳамин ҳисоб ман вақте ки ҳамин барномаҳоро ёфтам ба тамоми мардуми тоҷик, ин буд ба фикрам ё дуюм ё сеюм навори ман дар интернет тариқи гирифтани беғайр аз грин карта боз шумо чӣ хел метавонед соҳиби статус дар амрико шавед. шарт нест рафта унҷо масалан политически убежиша талаб кунед, ё ин ки рафта студент шавед, ё ин ки рафта беженец эълон кунед. не, хеле бисёр статусҳо ҳаст. ҳамин чизҳоро тоҷикон намедонистанд. ҳозир пайдо шуданд 2-3 та адвокатҳои тоҷик, масалан акай Мустафо, акай Азиз, боз акай Рустам. ҳозир пайдо шуданд ҳамн адвокатҳо, лекин аз сабаби серкорияшон, аз сабаби клиент тоҷикон ки бисёр ҳастанд ва ё вақт надоранд ба ман ягон интервю тиҳанд то ин ки боз ҳам бисёртар мо маълумоти юридикӣ аз ҳамн адвокатҳо гирем.
ҳамин чиз ҳозир нав пайдо шуд. рӯзҳои наздик шояд боз якчанд адвокат дига ки пайдо шуд, мо ҳамин иммигратсиони ҳуҷҷатгузории амрикоро хеле муфассалтар ба тамоми тоҷикон мефаҳмонем, то ин ки тариқи вазбини Мексика ки ҷо кати ҳаракат карда нараванд. дар ин бора боз алоида як занг аст, қабул мекунем. Ассалому алайкум, марамат, саволи шумо. салом алайкум апаҷон. Салом. ман ба ҳамин меҳмони шумо рости ин меҳмони шуморо хушомадид мегӯям ба ин радио ва ман рости мухлиси ин бародар, ман бисёр тамошо кардагиам. ман аллакай хеле хабардор ҳастам аз амрико ва бисёр наворои ин бародарро дастмав. хуб, ба фикрам мухлиси шумо буданд, хостанд ба шумо салом расонанд. намедонам аз чӣ сабаб бошад боз хати алоқа канда шуд, бо ке нест азизони дил метавонед пайваст шавед, саволҳои худро пешниҳод созед. Парвиз, дар амрико қарор дошта шумо қарор кардед ки грин карт гиред, ин чӣ хел? унҷа ба гуфтам ки мо статуси NIV мегӯн американцо, National Interest Waiver, одаме ки ба амрико лозим аст. мо як ширкат ки шудем аз амрико мошин равон мекардем, мошинҳое ки дар амрико фаъолият карда наметавонад. мо як ширкат ки шудем мошинҳое гирифта аз берун аз амрико мекардем. аз ҳамон ҳисоб мо ҳамчун бизнес планамонро пешниҳод кардем ба иммигратсиони отдел ва гуфтем ки мо ва ширкати мо барои пешравӣ ва барои беҳтар кардани масалан ҳамин мошинфурӯшию берун кардани мошинҳои нодаркора мусор гӯям, аз амрико мо ҳамон чизро берун мебарем ва тасдиқ шуд, қабул кардан, гуфтанд ки фаъолияте ки шумо мекунед ба амрико лозим аст ва ба мо додан грин карт. чӣ гум шумо ба грин картаи EB2 агар донанд бисёри тоҷикон ва бисёри бизнесменое ки ҳозир айни ҳол дар амрикоанд метавонанд ба ҳамон статус муроҷиат кунанд. иммигратсиони адвокатҳо корашона пеш мебаранд. чанд сол аст ки соҳиби грин карт ҳастед? қариб ки 1400 рӯз шуд. чанд сол мешавад? 3 сол. 3 сол. мо медонем ки нафароне ки соҳиби грин карт ҳастанд имконияти дар давоми сол даромадро доранд, яъне ки ба кишвари худ. чӣ сабаб шуд ки ин қадар соли зиёд наомадед ба Тоҷикистон? ман рости якум бор вақти грин картамро гирифтам, ман пешам омадан метонистам, гуфтам не, биёед ман грин картама гирам, баъд мерам. ҳамин ки грин картаро гирифтам, ман орзу доштам ба ҳаҷ умра сафар кунам. як сафар кардам, ҳаҷ умраро дидаму бозгаштам ба амрикою, нақша кашдем ба Тоҷикистон. ҳар сол набудем, уқа набера, уқа падару модармону ҷияномун ҳама як тӯҳфа интизоранд. акун тӯҳфаи калон албат манаму, лекин барибир дасти холӣ рафта намешад. ҳар як сафари аз амрико ба Тоҷикистон кардам, моҷиро медонанд, хароҷоти худро дорад, 10,000 20,000 расходи худаш дорад, хароҷот дорад. ҳамин ҳисоб камтар кор кардем, омадем дасти холӣ инҷо омадан дар кор набуд. ҳама як чиз интизоранд. 1000 масалан ҳар якташ $10 $20 ам тии мешуду, лекин ҳадия боз ҳадия аст. ваё бо як американский ягон шоколадам биёре, агар барои ваё як агар бо доллараш бошад. да не, хай худо ба шукр омадем, ҳама хурсанд, хусус дар кӯчаҳо мегардам, хеле хурсандам, мешиносанд, салом мекунанд, сурат мегиранд. ин як намедонам боиси ифтихор аст, хурсандӣ аст. ман хурсандӣ мекунам. то ҳол зиқиамро ҳис накардам. амрико меравӣ ё намери гӯянд, ман ҳозир намерам онҷа ба ман. лекин аз сабаби грин карт доштанам ман бояд зиёда аз 6 моҳ наистам берун аз амрико. барои ҳамин сафар мекунам, боз мебиям. чанд муддат мондааст ки шумо соҳиби шиносномаи амрикоӣ шавед? ва як саволи дигар, ки вақти шумо соҳиби шиносномаи амрико мешавед ва ҳамчунин шумо шаҳрванди Тоҷикистон, ин ба ҳамдигар ягон монеа, халал эҷод намекунад? масалан аз он ки шумо шаҳрванди Тоҷикистон ҳастед, мин баъд рафту омадани шумо? не, тибқи қонунгузорӣ ба фикрам агар мо шиносномаи амрикоя гирем, аз тоҷикӣ автоматик қатъ мешавад. акун намедонам ин чизаша мо ҳозир надидему. манам шунидам ки ҳамин хел аст. лекин ай сабаби ҳозир рафиқома мебинам, бисёр ҷураҳома мебинам, ҳамаашон пешрафт шуданд, ҳамаашон бизнесҳошон, мошинхона, ҳама чизшон ҳавас мекунам. ҳамхе як ифтихор мекунам ки ин дӯстони ман пеш чӣ хел буданд, ҳозир чӣ хеланд. аз ҳамин ҳисоб шояд ман шиносномаи амрико нагирам. шояд ки ман омада ҳозир сафар дорем ба Хитой, агар бинем ягон хел
ягон завод ягон чӣ кушодан агар шавад, шояд дар Тоҷикистон кушода амун планомон дигар мешавад, нақшаомона дигар мекунем. 3 моҳ нею, 5 моҳ дар Тоҷикистон, 1 моҳ дар Амрико сафар мекунем дар ҳайси турист якунда. Хеле як нақша кашидам. баъдан яъне ки вақти шумо намегиред ба тавассути ҳамин грин карта як умр ҳамин хел дар нисфи вақт дар он ҷо, нисфи вақт дар ин ҷо. бале, ростӣ бовар кунед, Амрико аз сабаби расход сарф тоҷики назне баъд аз 8 сол ҳаракат кардем ки сарфу хароҷот. бале, мефаҳмам. ҳамин хароҷоташ одама зиқ мекунад, барое ки дар ин ҷо шумо албатта ки вай пуле ки мо онҷо кор мекунем намекунед. айни ҳол аз сабаби ки ман дар онҷо будам, сартарашхона бародарони тоҷик меомадан, ҳам саволошро мегирифтанд, ҳам мақсад кори сартарош пеш мерафт. аз ин ҷо бошад мо фақат ҳамин кайф сафо карзудем, аз ин ресторан ба вай ресторан, аз ин хонаи рафиқ ба вай хонаи рафиқ, аз ин интервю ба вай интервю. ҳамин ҳисоб доход нест, фоида нест, фақат сарф аст. фақат сарф аст. ҳамин чиз зиқ карсуда аз ман ҳар рӯзи ман аллакай ба фикр фурӯ рафтед. бале, ҳамун пазмони ҳамун пулаш шудем. акун пулашам фоидаш худо ба шукр ҳаст. аз ҳамун ҳисоб инҷа бисёртар истем, ман бисёртар зарар мебинам. аз ҳамун ҳисоб мегӯям ки ҳам фоида бошад, ҳам бояд фоида бошад аз фаъолияти мекардаги аст. аз ҳамун ҳисоб мерем, рафта боз аз он ҷо 1 моҳ 2 моҳ меистему, боз бармегардем ба ватан. барои чӣ ба тоҷиконе ки шояд грин карта, албатта инам бахт аст, на ҳар кас визаро бурд мекунад ва ҳастанд одамоне ки роҳҳои гуногунро интихоб мекунанд барои ба он ҷо сафар кардан, визаҳои махсус ё роҳҳои махсус, чунони шумо гуфтед, рафтан ба тариқи Мексика тавсия намедиҳам. чӣ мушкилотҳо ҳаст, чӣ ҷиҳатҳои манфӣ аст дар ин бора метавонед бигӯед? албатта гуфтодем ку бисёр роҳҳо ҳаст ба Амрико омадан. Шарт нест ман уверена мегӯм Мексика, барое ки бисёр азобое мо дидем. бисёр чизое ҳаст ки мо вай навора наметавонем афсус дар интернет пахш кардан, аз сабабе ки мумкин нест тибқи қонуни Амрико. лекин ман дилпурона мегӯям ки тариқи Мексика рафтан шарт нест, аз ҳисобе ки турма мешавед, оё мегузаред намегузаред, қарз карда мераванд. одами пулдор ҳеҷ вақт Амрикои нияташам намекунад, ягон роҳҳои дигаашро мебинад. якчанд статусҳо ҳаст, H1B ҳаст, EB1 ҳаст, EB2 ҳаст, L1, як гала статус ҳаст. аз ҳисоби надонистани мардуми тоҷик мо дар ҳамин азоб. нест як одами дигар ки ҳамин чизҳоро пурратар карда насиб кунад, фиристонад, не ки дуо кунедон. ман агар аз Тоҷикистон Амрико ки рафтам, дар он ҷо насиб бошад мо адвокатия сар мекунем, ҳамун чизоя ман уже тариқи интернет ба тамоми мардуми тоҷик мерасонам ки бо кадом роҳҳо беғайр аз грин карт мешавед ба Амрико рафтан легально. тариқи Мексика бовар кунед, пеш аз рафтан аввал як бор фикр кунед. барои ҳолатое буд ки бетанаффус. ҳолатое буд ки дар буд ин корҳое ки баъзе вақт ҳам Мексика ҳама медонад наркокартелаш бақувват. ҳолатое буд ки занҳоро, духтарҳои ёшро мегирифтанд, дар пулте ба ҷавоб метем гуфта, хеле азобо буд. ҳолатое буд ки занҳояшон гум мешуд, ё ҳолатое буд ки худи мардонам дар раҳ ҷон медоданд. амисо пеш аз ин сафара гирифтан як бор хушрӯ фикр кунанд. ин не стоит это денег. бовар кунед, аз ҳам нағзаш ҳаминҷа ба ҳамон пуле ки дар Амрико расход мекунанд. ман якчанд навор дорам. гиред фарзандонатонро, занотонро, равед тамошо. равед тамошо ба Хитой, равед ба Таиланд, равед ба Япония. ба тамоми давлатҳо сафар кунед, пулатон намесӯзад. бачаҳотон ҷаҳон дида мешавад, оилаатон ҷаҳон дида мешавад. хона ки омадӣ қош қавоқ намекунад, хурсандона қабул мекунад. пулатон ҳамҷа расход кунед. шуд шуд Амрико, нашуд не, зато якчанд давлатро мебинед. мегӯянд ки дар ҳақиқат вақте гуфтед ки сафар кардан ба кишварҳо, баъзан мегӯянд ки ҳамин ҳам як нақши муҳим мебозад. вақте ки дар шиносномаи шумо даромаду баромад бештар аст ба давлатҳои Осиё, ба давлатҳои Шарқи наздик, ин дар ҳақиқат таъсири худро дорад дар гирифтани ё бурд кардани грин карт ё гирифтани дигар намуди визаҳо. ки метавонад инсон ба Амрико сафар кунад? барои гирифтани грин карт ягон хел фоидааш нест, не зарараш аст, не фоидааш. ин лотарея аст, буриди. барои гирифтани визаи туристӣ барои гирифтани виза хеле роли калон боз мекунад. барои чӣ? барое ки албатта тамоми на фақат Амрико, тамоми дигар давлатҳоям мигрантое ки рафта онҷо
тарси қонна вайрон карда меистан кор мекунанд, ҳеҷ кас ваё приветствовать намекунад, ҳам кас ба ваё марҳабо намегӯд омадагишон ба. Аз ҳамон ҳисоб ҳамчун турист ҳамин одами ҷаҳондида кати гап занем, гапзаниаш дигар аст. Одаме ки аз Тоҷикистон берун биромадагӣ нест ё ин ки дигар давлатода як ду савол кати консул уже мефаҳмад ки вай ба кадом мақсад Амрико меравад. асос ҳамин якум ҳамун сафарҳо, дуюм ба ҷойи кор ва чизе ки шуморо манъ мекунад аз Тоҷикистон берун кардан, чизе ки шуморо боз бозгашт ба ватан, масалан фарзандонатон бошад, хона, коратонам агар зиёда аз 6-7 сол бошад, албатта ки вай кори дуздоштаатон бошад, партофта рафтанам ин як хатогист, дил намешад. албатта барои ҳамин ҳамин чизҳо яке аз факторҳои муҳим барои гирифтани визаи туристӣ. як савол пешниҳод кардан дар Инстаграм, мегӯянд шавҳар дар Амрико, оилааш дар Тоҷикистон чӣ хел грин кард супоранд? ва навори мана тамошо накардиан ин кас. Шавҳарашон бояд аз номи худ, оилаашон аз номи худ, агар ЗАГС дошта бошанд, ҳамдигара ЗАГСошона қайд кунанд, як код аз шавҳарашон мешавад, як код аз номи худашон, лекин ҳатман шавҳарашонро қайд кунанд. Вай непосредственно аз куҷо гузаштаги, аз Мексика рафтаги, ё ин ки таъси турист, ё ин ки ҳамчун тариқи грин картаи пешрафта рафта бошанд, агар ягон мушкилӣ нест. Якто аз номи худ, якто аз номи шавҳарашон. Худашонро ҳамчун оилаашон қайд кунанд, шавҳарашонро ҳамчун шавҳар қайд кунанд, ду код дар дасташон мешавад. фикр мекунам ҷавоби амиқ гирифтед ба саволи худ. Ва боз як савол дар саҳифаи Телеграм пешниҳод шуд. Як нафар бо номе нависанд: ассалому алайкум Парвиз, ман хурсанд ки шуморо гӯш мекунам. Як савол дорам. Аллакай давоми як 6-7 сол аст ки ман грин кард пур мекунам, бо ороиш макияжи оддӣ ҳаррӯза намебурам. Шояд сабаб дар ҳамин бошад, мепурсанд. Яъне ороиши оддиро дар назар доранд, ту ё на не оддӣ ки ҳамарӯза мекунанд дар ҳаёт. Чӣ фикр доред ин ба бемакияж кунанд? Макияж як бор бемакияж кунад, намедонам акун бошед насиби тақдир ё расмашонро дидан дар кор. Ман бисёри наворои бисёри суратҳоям мебинам, хеле хатогиёшон бисёр аст. боз ширкатое ки ҳозир масалан моро гӯш карда истодан, ширкатҳои грин кард пур мекардагӣ, аввалин дараҷа илтимос мардуме ки ба шумо муроҷиат мекунад ва ё барои як мечтаи худ, ба орзуи худ ба шумо муроҷиат мекунанд, агар расмашон, агар сураташон тибқи регламенти пур кардани грин карта набошад, агар илтимос пур накунед ё илтимос кунед то ин ки онҳо аз сари нав расм гиранд фиристонанд, ҳамун сурата аҳамиятиян. яъне қобили қабул барои ҳамин қоидаи сурати ҳамун расма аҳамиятян. Барои баъзе бисёри вақт ҳамин компютер 50% амнеда зиёдтар 60-70% интихоби грин кард аз расм аст, аз расме ки тибқи компютер мегузарад. бисёр навиштанд инҷо ки мо изҳори миннатдорӣ баён мекунем барои дастгириҳояшон. Ташаккур. дастгирии шумо вақти кӯмак мепурсанд, бештар киҳо ба шумо муроҷиат мекунанд? Он нафароне ки мехоҳанд грин карта гиранд, он нафароне ки аллакай гирифтанд, ё нафароне ки дар он ҷо қарор доранд? Вобаста бештар ба кадом масъалаҳо ба шумо муроҷиат мекунанд? Бештар ман рости гап хел статистика надорем. Бисёр вақт ба Амрико чӣ хел расем? Ин яке аз саволҳои номери як. Баъд грин карта дар куҷо пур кунем, кай пур мекунем, кай тамом мешавад? Ин саволое ки дар навораи ман ҳаст, ҳаманчиаш. Тамбалӣ накунанд, тамошо кунанд. Баъд бисёри рози ҳамун барои мошенника бисёр муроҷиат мекунанд. Баъд барои хайрия, барои ки фарзандонашон касал, ба наздики дина ман як наҳор кардам бо як модар, агар касе гӯш карда истода бошад, илтимос дасти хайри худатонро ёрдами шумо лозим аст ва ё ба кӯмаки мо муҳтоҷанд ва оила. Агар пулошон мешуд, шахсан мо ба муроҷиат намекарданд. Лекин онҳо мо одамомон бисёр, мо тоҷикон, мо метавонем як дастгирӣ кунем. Аммо инстаграми ман агар дароянд, Бунафша ба фикрам номи вай духтарча $2 миллион ба фикрам пул ҷамъ карда истоданд. ҳадди имкон 10 дирам бошад ёки 20 дирам бошад, аммо ба хайр кунанд. дастаҷамъи мушкил ҳал мешавад. Худо хоҳад, ҳама чиз аз худост, лекин мо хайр кунем, бинем. пеш аз гапҳои қабеҳ задан нағзажам, як 10 сомон, 20 сомон ёки 1 сомон ам тиед ҳеҷ гап нест. Дар раҳ мана дидад, агар да ман тиед, ман худам мегузаронам, ягон мушкилиш нест. Яъне дар амал муҳим кӯмак карда тавонистанд. Бале.
ҳаст ҳолатҳое ки шаҳрвандони мо мераванд дар амрико ба амрикоиҳо оиладор мешаванд ва он чӣ афзалиятҳо дорад ва чӣ гӯем ҷаҳатҳои мусбӣ ҳам дорад, манфӣ ҳам дорад. бисёр унҷа ба духтари тоҷик хеле қин аст ёфтан. бисёри вақт баъд аз ҳисобе ки бисёриҳо мераванд бо тариқи грин карт, бисёр ҷо агар аҳамият дода бошед дар интернетам грин карта бурид инда аниқ духтар ёфтан осон аст. Гуфтам хеле як мақола ҳаст, як арзиши духтарои тоҷик дар амрико тилло барин. баъд бародарони тоҷик хеле бисёранд дар онҷо ки беоилаанд, барои омада дар Тоҷикистон оиладор шуда оилаҳошонро бурдан мумкин ки 2 сол 3 сол то 5 сол вақт мегирад. аз ҳамин ҳисоб арзиши духтарон дар онҷо зиёд. лекин америкоиён ба мо як меҳр доранд. бисёр чӣ гум шумо ба дар Нью-Йорк неву дар берун аз Нью-Йорк агар ягон амрико кати муомила кунеду традитсия Тоҷикистон урфу одатҳои тоҷикона нишон кунед, мардимона агар нишон диҳем, чихи мо хонадамонро тоза мекунем, тоза неву мард аст, рафторомон мардина ки бошад ва ҳатман ба ин чизҳо аҳамият метиҳам, барои ки унҷа ба камтар қинтар ин масъала ба ҳар як кас масалан қонуну қоидаи худаша дорад. Мардина дар ресторан баям мешинанд, пула тақсим мекунанд. Мо ба ин чиз нест. Дар ҳам ресторан агар пула ти ҳайрон мешаванд, мегӯянд чӣ метиҳам, ман дорам пула худам метиҳам. Масъала ба ҳамин чизҳои мо агар нишон диҳем ва ҳамин чизҳо ба камтар интересно нигоҳ мекунанд. Мегӯянд во ин рафторои мо як зур будааст мегӯянд он аст. лекин ҳолатҳое ҳаст, акун номошона намегирам, бародаро омадагиянд, оиладор шудагиянд бо амрикоиё. Камтар фаҳмиш қинтар мешад байни оилаву ҳамдигарфаҳмӣ қинтар. вобаста махсусан ба кадом масъала мушкил мешавад? Мушкили падару модара, масалан мо ба чӣ хел мо бояд як оиладор ки шудаем ҳатман падару модар бояд шинос шаванд. Аз амрико омада инҷа ба меистад культура дигар, одат кардани оила камтар қин. баъд ва ё қонуна хеле хуб медонанд. Унҷа заната задан ё ки даъво кардан ё ки сиёсат кардан камтар қинтар метавонанд баранд суд кунанд. ҳамин ҳисоб камтар ҳамин сиёсати мардина унҷа ба сустар. лекин аз аввал ишқу муҳаббат бошад, агар сиёсатам лозим нест ба фикрам. Агар шумо ба занатон бовариятон бошад, занатон ба шумо бовар кунад, агар ба фикрам унҷа сиёсати мард аз байн мерад ва зан ҳам ҳаракат мекунад ки то ин дараҷа шавҳарашро масалан ба ин ғазаб набиёрад. шумо ҳам ҳаракат мекунед ки оилатонро ба ғазаб набиёред. лекин барои фарзандон камтар қин. Фарзандо чӣ гӯям шумо ба унҷа ба камтар мактаббош ёд метиҳад. мо ба чӣ як шапалоқ як насиҳати падарона дар онҷо камтар қинтар аст. нигоҳи шарқиёна аст дар мо. бале ҳамин фарзандоя бояд кам ба Тоҷикистон равон кунем то ин ки ҳамин урфу одати тоҷикӣ аз даст надиҳанд, забони тоҷикиро пеш аз ҳама гум накунанд. با این مسئله هم که گپ زدن بسیار که همه زنگیر همه شوکون دارن. یعنی با همین مثلا به شما مراجعت کردن و روی پیدا نمودنی همسر؟ البته. حتی مرد بسیار از تاجیکستان زنگ میزدن که ما پسرچمون همجا بیایم پرویز جان اگر یگان اویلای نغز باشد و ما رقمایشان پرتید ما خواستگاری میرویم و با دختر هم صحبت میشیم. خیلی حالت خیلی بسیار است. ما شخصا این کار کردیم مشغول نه. لیکن اگر بچه که نغز باشد زنگیر باشد و اویلای از طرفی ضعیف هم اگر اویلای نغز باشد چی نه؟ اینم یک سبب، اینم یک سبب، اینم یک اویلادور کنی هم یک کاری آسان نیست. اویلادوری یعنی اویلا برپا شدن توسط شما میتونید گفته؟ هست. یک دو کس ما شناس کردیم خدا با شکر اویلادور شدن. یک تاش حتی اومدن از امریکا. در روز این حال در امریکا هست. خیلی حالت بود. بهترین. خب عزیزانی دل ادامه دارد برنامه به تنفس میتونید پیوند شید به رقم های 328 320 944. گفته گپو پرویز تیلو برای نویوب امروز همگی یک ساعت مهمونی ما هستند. شما میتونید که سوال خودتون رو پیشنهاد سازید اوید با سفر به امریکا. ما باشیم صحبتمون رو ادامه میدیم. چی فکر دارید زنهایی که عموما سفر میکنند همین گرین کارتشون میبرد یا کی طریق دیگر نمود ویزا میروند کاری معمول ترین در امریکا برای زنها چی است که دسترس از همون کار میتونند فعالیت رو شروع کنند؟ از شتات به شتات از ایالات به ایالات فرقیت دارد. اگر که زن ضعیفه که از اینجا میرود زن از امریکا از تاجیکستان امریکا میرود و نیویورک نه بیرون از نیویورک میشن جا با کار خیلی بسیار است. در آن حالت باید زن کمتر هم انگلیسی داند
اونجا یک سوپرمارکت‌های کلان هست، در مثلا تارگت هست، والمارت هست، هم خیلی سوپرمارکت‌های کلان هست که دویم در جستجوی کارگر هستند. زنها میتوانند رفته اونجا کار کنند. اگر زن ماشین کردن میتواند طریقی همون بعد از کار از سوپرمارکت میتواند کمتر هم باشد 1 ساعت 2 ساعت با اوقات کشانی مشغول شود. مثلا در اونجا خیلی گپ نیست که در رخش به شما گپ پرتین یا اینکه یگان خیلی گپای دغلانه گن، این چیزا نیست. میلیسای فایرود میکنند اومده جوش به حل میکنن این کارو. این چیزا در امریکا نیست. برای همین کدام اویلایی که دخترشون گرین کارت میبرد نو ترسیده دخترشون رو روان کنند. اگر ایلوجش باشد اومده همون دختر به ما مراجعت کنند، ما همچون اکا همچون یک کوه در پشت هم دختر میستیم و پشتیش رو میگیریم. برای این مسئله دلپرانه به ما میتونن مراجعت کنند. انا دیگر اگر در نیویورک باشد اومدن اونجا لیسانس میخونن، بسیاری ضعیفه از تاجیکستان میرفتگی زنها با نگاهبین کمپیران بابایان رفتن نگاهبین میکنن. خیلی معاشش ناز. با فکرم اگر خطا نکنم ساعتی کارش از $25 سر میشد. نکی برای وای کار داخل شدن باید 4-5 ماه خوند سرتیفیکاتش لیسانسش رو میگیرید و به همین کار شروع میکنه. مشکل است برای تحصیل کردن همین، یعنی بخش مخصوص رو آموختن، راه یافتن برای تحصیل همین بخش؟ نه خیلی آسان است. برای که مکتبی که شما میرید تحصیل میکنید در اونجا رنگ شما هم تاجیکان و سمرقندیان و روس زبان یعنی یگان خیلی مشکلی نمیکنه. بعد همون کمپیرکان هم بابایان یکی شما نگاه میکنه نگاه بین میکنه و هم زبان روسی رو میدونن و ایها یکم پکلینیایی امریکا رفتگی ها، یعنی که زبان روسی رو میدونن. حتی بود که یهودی همونجا هم تاجیکی رو نیز میدونستن، از تاجیکستان رفتگی قدیمه امریکانسایی که وقتی پیش مهاجر شدگی. برای این یگان خیلی تنقیسی نمیکشید. حتی حالا در نیویورک یک مکتبی که شده شد که ممکن شاید من روم اگر یک نوار میکنم برای زنها مدسیسترا همشیره شفقت همچون همشیره رفته میخونن، کمتر مصرف دارد، ممکن 3-4 درستی گپ نمیدونن لیکن آموزش با زبان انگلیسی با زبان روسی عجیب. برای که روز زبان بسیار شده است. امریکا با افیциально نیست زبان، یعنی که در کانستیتوسیاش نوشته نه که زبانی رسمی امریکا انگلیسی است. گفتن خیلی گپ نیست، زبانی ندارد افیциально язык. برای همین در نیویورک از حرکت کرده شدن که حتی در مکتب ها با زبان ازبکی یا اینکه با زبان تاجیکی حرف میزدگی معلمه ها رو به کار گرفته شدن و امیدوارم بعد از انتخابات اگر کاملا هریس شود شاید همین چیزها کمتر آسان‌تر شود و بسیارتر هم خیلی معلمه ها دکترهایی که زبان تاجیکی روسی گپ میزنن به کار گیرن و حجت گذاریشون آسان کنن. امیدوارم خیلی امیدوارم. مردها بیشتر با چی کار مشغولند؟ معمولترین کار؟ اینجا سوال هست لیکن من اول میخوام از شما فهمم و بعدا پیشنهاد میسازیم. دهنم به گپ اومد میگم که این شوخی است، هزل است، غیبت. کاری مشهورترین موی غیبت است. خیلی شوخی میکنم، البته خیلی کم هست غیبت کن، لیکن مردها در اساس لیکن بسیار شدند. من به گفته شما خویلم درست تا جای درست بگذار کم باشند. کم کنین، مرد باید مرد ایستد. بله. انا از همه زور کاری که مردینو میکنن این اوقات کشانی است. اول می اومدن پیش چخیل بود، می اومدن طریق ولاسپد و یا که مترولر الکترونی اوقات کشانی میکردن. اول تمام ماجرا رو از همین میگذارن، اوقات کشانی سر میکنن. بعد از اوقات کشانی پراوش نمیگیرن، تاکسی کار میکنن یا اینوالیدو رو میکشونن یا اینکه تاکسیستای نلیگالنی گیم میشن. نلیگالنی نه او تاکسیستایی که طریق اوبر نه برنامه خودشون کار میکنن. 4-3 یکی مبرین هم خیلی تاکسی ها کار میکنن. بعد از اون که هم حجتاشون که شد با ترک یعنی دلنبایشک با کامازیست گیم ماشینای برکش رو میگذارن. بله با همون میبرن کار میبرن با کار شروع میکنن. ما بسیار وقت حتی میگویم با برادران تاجیکی هم 1 سال 2 سال کار کنید، یک مبلغ معین جمع کنید. اگر اویلتون آوردن نتونید، اگر شاید بازگشت به وطن کنن، اینجا با همون پولی که مصرف پولی جمع کردگیشون آمده بعد اکونومیک تاجیکستان وارد کنن و همینجا یگان شرکت بیزنس خودشون کشن در نزد اویلاشون نیستن. برای که کدام مهاجری که امریکا میرود اگر به اویلا رفتگی باشد کمش 4-5 سال وقت میگیرد تا اینکه اویلا و فرزندانشون رو بیارن.
вақт мегирад яъне албатта. саволе пешниҳод шудааст мегӯянд ки вақтҳои охир дар амрико идора кардани трак кор ба ин чиз бениҳоят кам шудааст. бисёриҳо бо дастафка яъне дастрасгардонӣ машғул ҳастанд. нараванд беҳтар не парвиз гуфта мепурсанд. не умуман нараванд беҳтар нест. ин гап нест. ман як гап мегӯям. пешам боркашониҳо пешсоз кор мекарданд. аз сабаби коронавирус аз сабаби дигар ҳамун моҳ инҳо зиёдтар кор кардан сар кардан. акун ҳамун чизба ҳамун чӣ гӯям шумо аз аввал агар тақрибан $1000 ҳафтаашба агар кор мекарданд дар вақти коронавирус 3-4 ҳазор кор кардан сар кардан. аз ҳисоби ки шофёр кам буд, бисёри вақт бо дорукашонӣ машғул буданд, маош зиёд буд, кор бисёр мекардан, ойликашон баланд буд. лекин ҳозир коронавирус аз байн рафт, боз ҳамун ойлики пештара ба гардашд. боз ҳамун ойлики пештара ба гашт. яъне ки экономический кризис дар амрико ман намебинам. ҳамун авқоткашониҳо пешам ҳамун 100-150 то 300 кор мекардан, ҳозирам ҳамун кора кор карсудем. мегӯям ку коргар одам дар амрико низ кор меёбад. ба ҳар хел гапҳои дурӯғ шидан дар кор нест. ҳар як кор мавсими худашро дорад. лекин ҳамун одами кор мекардагӣ дар ҳамун рӯзам барояд кор кунад. шояд 1 соат фарқият шуд. пеш одамо дар 10 соат агар $100 кор мекарданд, дар 11 соат ҳамин соат кор кард. соаташ бисёртар шуд. каме барои ҳар хел гапҳо равона нашавед. кор ҳаст. агар шахсан кор кунед, кор мекунед. пулатона меёбед. дар як рӯз агар хушрӯ кор кунед $200 то $300 имконият ҳаст барои кор кардан. агар равию пул кунию расходотона калон кунед, албатта ки фоида намебинӣ. аз он ҳисоб расхода кам кунед. муҳоҷиро бисёртар ба чӣ сарф мекунанд ба фикри шумо? ба катагӣ мебиёяд телефони дасташ телефони нав, лекин бо мебинам ки айфони нав мегирад. мебинӣ ки хонаи нав. ҳеҷ гап нест. 1 сол мақдам 1 сол дар як ҳуҷра бо як оилаи дигар зиндагӣ мекардем. дар ду хонага 1 сол. расходомон вақте ки зиёд ки шуд, баъд сол шуд. бародаро бисёраш мерад, масалан як бора телефон мегиранд, худашон қарздор мекунанд. барои ки як телефони гирифтага мо дар як моҳ $60 пул меберад. яъне ки ва $60 тунам ҳар рӯза $2 шумо дар зарар. пули хона агар квартира бошад $500 ҳисоб кунед, 500 бошад $600. автоматик шумо дар як моҳ зарар $20 зарар ба ғалти дед. ҳамун чизоя бояд камтар хушрӯтар фикр кунанд. як бор қоматашонро рост кунанд. барое ки медонам ки бисёриҳо қарз карда рафтагиян амрико. аз сабабе ки дар Россия хеле ҳозир ҷангу ҷанҷол аст, дар Россия кор камтар сус шуд, аз ҳамун ҳисоб рафтанд ки зиндагиашон пеш равад. аз ҳамун ҳисоб онҷа ки рафтанд, аввал қарзошона фикр кунанд, аввал ҳама ҳамин расчётошона гиранд, баъд расходои телефону катагӣ дагузаранд. албатта либосу танашона аҳамияти, барои ки тоҷик бояд як намуна бошад, як хушрӯ кунанд худашона, як оина ба нигоҳ кунанд, як либосои хушрӯтар пӯшанд, барои ки амрикоиё ба либосу ба танави ба тарзи гап задан бисёр аҳамият метиҳанд. на ба мошинат, на ба телефонат, на ба соати дастат. барои ҳамин рафтору кирдорошон асос кунанд, ҳамун пуле ки кор мекунанд бо зиёдтар мешавад, барои ки амрико додани типа нағз мебинанд, тип чиевии мегӯям ки ҳамуна нағз мебинанд. агар форам букунед, форам либос пӯшед, форам муомила кунед, албатта $10-20 метиҳанд. агар дар як рӯз ду касашам $10 тиҳад, $20 мешавад. ҳамун расходошон аҳамиятиянд. бештар аз расход камтар дуртар шаванд, 1 сол азоба кашанд, баъд метавонанд дилпурона чизи дастрас, чизи мехостиягашонро харанд кардан. новбаста аз оне ки вақте ки грин кард пур мекунанд, дар он ҷо як шарт ҳамон аст ки вақте ки меравед ҷои истиқоматро нишон диҳед. агар хато накунам ҳамин ҳаст. ва вақте ки ҳамин чиз ҳаст, новбаста аз буданаш, баъзан ин ҳамин худ як расмият аст, дар асл нест. масалан як тоҷик бурид, ҳамин грин кардро сафар кард ва чӣ хел метавонад ки ҷои истиқомат пайдо кунад? мушкил аст. инам яке аз барои ёфтани оиладор агар раванд камтар қин азоб мекашад. аз ҳамин ҳисоб ман бисёр вақт таъкид мекунам ки агар оиладор бошед, аввал худи мардина биёяд, мо вай ҷо мекунем, корашамро ёфта метиҳам. на фақат мо, бисёри бардори тоҷик ҳастанд ки ёрдам метиҳанд. ҳатто аз аэропорт мегирем, ройгон бе ягон пул, ҷои хоб, ҷои хонашонро ёфта метиҳам. дар барашон ягон $1000 гиранд, кифоя аст барои ҷо кардан. ҷо мекунем, ҳуҷҷатгузориҳошонро ҳама қадамоша ёд дода метиҳем
баъд аз он ки як моҳ ду моҳ ки кор кард пулашаки ҷамъ кард баъд оилаашонро биёранд. Барои чӣ? Барое ки дар Амрико як хона мегиред, шумо донед ки аз вай хона шумо кам аз 1 сол баромада наметавонед, ё ин ки ба ягон тоҷики дига ё ин ки ба ягон одами дига метиҳед. Лекин мактабе ки оилатон мебиёд, фарзандонатон мехонанд, ҳамун статуси ҳамун мактаб камтарак рейтингаш паст бошад, агар аз вай хона кучида намеред. Мактабҳо рейтинг доранд. Масалан фарзандатонро бурда ба ягон мактаби безеб наметиҳед. Албатта бисёриҳо барои ояндаи фарзандон ба Амрико мераванд. Аз он сон мардина аввал биёяд, ё ин ки заиф аввал биёянд. Мо ҷо мекунем, корашонро таъмин мекунем, метиҳем. ҷои ба худашон наздик, ҷои ба худашон дилёб, ҷое ки тоҷикон местанд, ҷое ки масалан чизҳои ҳалол маст, чи мактабҳои навс ҳаст, ҳам ҷои наздиктар ба мо ҷо меёбем. Худашон мегӯянд, ҳамҷа мегирем. Кредитни историяшонро дигар чизашон пешниҳод карда аз онҷо хона мегиранд. Баъд фарзандонашонро аз қафо мебиёранд. Ахи якбора равед, агар дар як хонаи майда, шояд дар хонаи рафиқотон месед, психология гудак вайрон мешад. бале. Барои ҳамин чизҳои хушрӯ фикр кунанд. дар он ҷо ҳаст ягон гӯем нуқта макон, ягон тарабхонаи тоҷикона ки аллакай намудаш, ҳамон сохташ, ошхонааш ҳамаш пурра тоҷикӣ аст ва медароед то ҷое як фазои Тоҷикистон ё дар кишвар буданро ҳис мекунед. ҳамин гуна ҳаст нуқтаҳо ё ки дар нақша аст дар тоҷикони Амрико ки бунёд карданиянд? фикри шумо? Якта ресторан буд, яке аз якумин ресторан тарабхонаое ки дар Амрико буд, Азиза. Унҷа вақте мо медаромадем, ҳамин бовар мекунед, хаёл мекардам ки дар чорхонаи роҳати Тоҷикистон ҳастам. Байрақи Тоҷикистон, ҳамон духти тоҷикона, суратҳои Тоҷикистон, ҷиҳози тоҷикона шояд ҳаст. Буд, афсус маҳкам кардам, ба фикрам ба дигар ҷо гузаштан. Баъд ҳаст караван, аз он як рафиқи хеле наздики ман, яке аз апои мунҷа қуртоби ба маззатарини Амрикоро мепазанд ки як беҳтаринанд. Унҷа баам ки рафтем, унҷа ҳам то бародарони тоҷик сурудхонашам тоҷикон. Боз ба фикрам агар хато накунам, Сайҳуна ва Раҳмаҷонинам як тарабхонаи нав кушода истоданд ва ё хеле патриоти калон, яке аз патриотони тоҷик дар Амрико, Тоҷикистон гем. ҳамно ресторан кушодасен тарабхона. Умедворам ки тарабхонаашон камтарам бошад ба тоҷикӣ вай мекунанд, монанд мешавад. Барои ягон намуди тиҷорати худро боз кардан аз қабили тарабхона ё ягон дигар намуди хизматрасонӣ чӣ талаб карда мешавад? Чӣ ҳуҷҷатгузориҳо ё равандҳое ҳаст ки ҳамонро бояд иҷро кунӣ, баъд иҷозат мегирӣ ва ба фаъолияти тиҷоратӣ оғоз мекунӣ? Кушодани ширкат дар Амрико ягон мушкилӣ надорад. Ягон мушкилияш нест. Дар давоми 20 дақиқа метавонед ширкати худро кушоед. баъд аз вай азоб дар баъд аз гирифтани сертификату литсензияи кор сар мешавад ки дар баъзе ҳолатҳо, масалан барои кушодани сартарошхона мо хеле бисёр расход накардем. Литсензияи сартароша гирифтем ва фаъолиятамонро сар кардем ки ин яке аз осонтарин роҳҳои мо буд. Мо дар давоми як рӯз ҳама ин корро кардем. Раҳмат барои Раҳмаҷон ёрдам кардан. Мо дар давоми як рӯз ҳама ҳуҷҷатамонро гирифтем ва фаъолиятамонро кушодем. Дар тарабхонаҳо албатта ки литсензияҳои худашро дорад. Барои фурӯхтани нӯшокиҳои спиртӣ бояд хеле пули калон тиҳед. Барои масалан чӣ мегӯянд витишка ҳаво тоҷика чӣ мешавад? Витишка гирифт. ҳаво тоза кардан. Да. Анамин чизҳо бояд шумо литсензияю сертификат гиред. Лекин чизаш нағз дар Амрико ки вақти шумо ширкате ки кушодед ва намедонед чӣ кор кунед, шумо метавонед ройгон ба ширкат, ба давлат муроҷиат кунед ва ё як специалисти худро равон мекунанд ва специалист ба шумо тамоми минусотон, манфии корхоната ҳамаша рӯйхат карда дар дастатон метиҳад ки ҳамин чизҳоро ислоҳ кун. Як бор шумо ба шанс метиҳад. Мо вақти парикмахерский сартароша кушодем, ҳамин хел омад аз як назоратчии давлатӣ омад, ҳамая дид ягон камбудӣ наёфт, ҳайрон шуд. Гуфт ин чизҳоро то аз куҷо гирифтӣ? Ман гуфтам як рафиқамон дошт сартарош, мо аз рӯи ҳамон гирифтем, ҳамая кардем. Ба ман худам гуфтам ягон камбудӣ дорем мо? Дид гуфт ягон камбудиятон нест. Ягона гуфт барои партов, барои мусоратон рафта як иҷозатнома гиред, барое ки дар раҳ шумо наметавонед чизҳоятонро ройгон партоед дар мусор. Шумо рӯзҳои муайян доред ҳамчун бизнес. Барои ҳамин мо рафтем литсензия гирифтем, кардем. Агар ки боз ман пурсидам ва ки шумо агар ягон хатогӣ меёфтед мо ҷарима мекардед? Гуфт не, мо огоҳӣ менавистем то ин ки шумо ислоҳ кунед ин чизро. Мо медонем ки шумо ширкати нав. Барои кушодани бизнес ва дигар фаъолиятҳо дар Амрико хеле ёрдам метиҳанд, кӯмак мекунанд ки бизнес кушоянд ва пешравӣ кунанд.
نوبست از اونی که شهروندی خارجی هستی. фарташ нест ҷо бихел гап нест шумо хориҷа шумо бегона хел гап нест ин дар россия аст мо нест амрико بهترین нест یعنی اگر قانون قاعده هایش رو رعایت کنی همه چیز امکان پذیر هست. бале бале нафаҳмидан пеши мо биён мо ҳатман ёрдам метиҳем ин ки ягон тоҷик яке ҳамин ширкат дорад мо ба вай муроҷиат мекунем рӯбарӯ мекунем тамоми саволошон ба ҷавоб мегиранд рӯзҳои наздик охирон 2-3 ҳафта шуд пеш аз омаданам ба тоҷикистон бисёри бизнесмено омадан мо шинос кардем ҳатто ба онҳо гаштем ҷо кофтем барои онҳо шиносоӣ кардем рафтан ҳозир дар оянда шояд мо ҳамин списекка зиёд мешад ва инвесторҳо аз тоҷикистон мераванд дар амрико ширкатҳое мекушанд тоҷикистон ҳамҷо намояндагӣ мекунанд اگر در حالی که آنها امکانیت سفرکنی رو پیدا نمایند یعنی گرفتن ویزا барои гирифтани виза инвесторҳо ба бизнесменҳо ба фикрам ягон хел мушкилӣ нест مشکلی не نیست не آسان‌تر барои ки است. хеле одами бизнесмен одами пулдор гӯем одами пулдор албатта ки 5 соли охир агар дар ақидааш кушодани ягон ширкат дар амрико бошад вай ҳатман ки ба бисёр ҷо сафар карда ҳамин кушодани ширката дар дигар давлатҳо ҳам дида биромадагӣ аст барои вай одамҳо ҷаҳондидаанд ба вай шояд 70% онҳо виза гирифта омадан тавонанд ба амрико омадан агар назди мо биён муроҷиат кунанд ройгон боз як бор мегӯям ба ягон вай мо совет мекунем ягон шиносои амрикоӣ шиносое ки дар амрико бизнеси худашонро доранд рӯбарӯ мекунем шинос мекунем боз як сари дастархон як чой пиёла кати ягон ширкати нав дар амрико кушодаам ба ёрдам мерасонем چند مدت است که در تاجیکستانید و بسیار میگریزید از پیشنهادی و خوری ها خسته شدید یا نه؟ راستی گپ رو گوید. راستش گم خسته از چی سبب خسته شدم از سببی که یک سوال میرم و میرم یک سوال فقط میتونم برای میگم کن تنبلی نکنن نوارو ما تماشا کنن نوارها با من همه چی مفصل کرده فهموندگیم میخوام سوال میتونن از این حساب کمتر مونده میشم لیکن خیلی ما عادت کردیم من شخصا خودم از این چیز زیق نمیشم از یک طرف من خوشحالم که من اینفورماسیایی که ما پیشنهاد میکنیم بعد تاجیکان در آینده شاید یگون کس صاحب گرین کارت میشد شاید یگون کس صاحب ویزا میشد میرود باز یک اویله دیگه باز هم پول از امریکا با وارد میشد به تاجیکستان و پولم میدونیم ما رصد میکنیم یک بازار میریم یک چی میخریم خونه و یک ساختمان میکنیم یگون چی میکنیم اینم با اقتصادیات تاجیکستان خیلی کمکش میرسن کم هم باشد که و هم دایره تاجیکان در امریکا زیادتر میشود البته اولین نقشه ما همین است همه در نیویورک جمع نشوند من خودم شخصا بسیار در اونجا برای چی در اونجا جمع میشوند به فکر شما برای ندانستن زبان برای ترس شناس ندارن بعد همین ما دیور رفیق بسیار داریم میگن که میگن جنت میری یا دوزخ میگن دوزخ میرم چی همینجوری میگن جرم بسیار انا این یک هزل بود بله البته که همه تاجیکان امیدوارم جنت میرالتیم انا من بسیاری اویله ها رو بسیاری تاجیکانی که بیرون از نیویورک در دیگر ویا هست ایالات ها هستند در دیگر شتات ها من بسیاری ها با من مراجعت میکنن یا که پرز یگون تاجیک اویله باشد ما با فرستونیم زیاد شده استادن بعد ما وقتی که اومدن ما میگیم اگر نیویورک محقول نشود مرحمت به تخص پیش منوچر مرحمت به اومخ پیش مقیم جون مرحمت با ایندیاناپولیس پیش منوچر توجیکو بسیار همه آنها دستکشود همه آنها میخوان یاردم تن خیلی توجیکو گروه در تمام ولایت ها هستند در تمام شتات ها گویم ولایت میگم ایالات های امریکا و در یعنی در دیگر ایالات ها برای رفتن میترسند در اونجا دانستن زبان طلب کرده میشود بله اونجا به توجیکون کمتر روس زبان ها کم هستند لیکن نترسیده باید همجا روند برای چی؟ برای که ما ترسیدیم انگلیسیمون نقص شد شما نیز از حیات مجبور میکنند که شما انگلیسیتون ساز شود بعد اونجا همین امریکای تازه رو شما در نیویورک نمیبینید امریکای تازه رو بیرون از نیویورک میبینید برای که نیویورک گویم یک اینترنشنال یک دولتی عادل نشدگی گویم هم میشد امریکای تازه رو در نیویورک دسترس کردن خیلی قیمت است آنها با چی فرق میکنند به فکر شما با معاملهشون با تازگیشون همین معامله خوب دارن و یا با شما باور میکنن لیکن اجازت نمیتن که
хеле наздик шавед ба онҳо, барое ки ограничения як чорчӯбаи худро нигаҳ дар чорчӯба нигаҳ медоранд муносибатро. барои хел ҳам суҳбат шудан, гап задан, баъд масалан раҳ ба як мегузарӣ, аз он тарафи раҳ ҳатто шумо нашиносадам хандида салом мегӯянд. ин яке аз хислатҳои беҳтарини инсоният аст. Нашинохтаги одам ба хандида салом додан инам як суннат аст. барои ин бисёр вақт ман ҳама ба мегӯям ки аз Нью-Йорк агар илоҷаш бошад ба дигар давлат, ба дигар иёлотҳо сафар кунанд, онҷа боям тоҷико бисёртар шавем, нақстар мешавад, барои манам осонтар мешавад. Парвиз, фикр мекунам агар мо дар ин бора соатҳо гап занем кам аст, лекин мутаассифона мегӯянд ки ҳар чизе ки оғоз дорад анҷом ҳам дорад ва мо бисёр хушҳолем ки имрӯз шумо якум дар Тоҷикистон қарор доред, ба орзуи худ бирасидед ва пас аз чанд сол аллакай бо наздиконатон, бо падар модаратон дидорбинӣ кардед. Бигзор сафарҳои шумо ба ватан бисёр бошад. кӯмаку мадади дастгирии шумо ба тоҷикон, ҳамватанони мо зиёд бошад. Ташаккур. ба шумо дар зиндагӣ пеш аз ҳама саломатӣ мехоҳем, саодати зиндагӣ мехоҳем. ҳар орзуе ки нобаста аз оне ки шояд ба бисёр орзуетон расидед дар амрико рафта шояд, лекин боз таманно мекунем ҳамон орзуе ки дар дили шумо асту фақат худо ва офаридгору шумо худатон медонед. бигзор ҳамон орзуи шумо анҷомаи амал бошад ва чӣ гуфтанӣ суханҳо доред ба ҳамаи онҳое ки мехоҳанд ба амрико сафар кунанд, ба ҳамватанон, умуман маҷмӯъ ба ҳамаи онҳое ки моро гӯш карда истоданд. Марҳамат. аввалин грин-картотона пур кунедтон. ин яке шансое аст ки бепул ройгон шумо метавонед ба амрико равед. ин як. дуюмаш камтарам бошад забони англисиро камтарам бошад, ягон 1% бошад камтар ёд гиранд, барои ки онҷа ки рафтани хеле хеле роли калон бозӣ мекунанд. агар дар Нью-Йорк бошен онқадар шарт нест, лекин аввал бояд ёд гиранд. баъд амин қонун ва қонунгузории амрико бояд муроҷиат кунад. На фақат дар амрико, Тоҷикистон баям низ қонун аст. Бале. берун аз чорчӯбаи қонун кор накунанд. ягон барое ки бас аст охи ман монда шудам ростига аз дами ҳар хел гапҳо ба нараванд, ҳар хел гурӯҳҳо ба қайд нашаванд. баъд боз як ин вай дорам ки ба тозагӣ риоя кунед. дар ҳамин Тоҷикистон ман дар Душанбе ҳатто мегардам, мебинам бачаҳо мусуроя дар кӯча мепартанд. ин бача ҳам мусура напартоед. ватан агар мо ҳамихе дастгирӣ накунем, ягон кас ба тозагӣ риоя намекунад, аз пушти шумо ягон кас рафта тозагӣ намекунад. аз ҳамун ҳисоб боз як бор мегӯям, амин қонунҳои амрико як бор фаҳманд. пеш аз сафар кардан ба як давлати бегона, илоҷаш бошад бо ягон кас тавсия гиранд. дар ин чизҳо дар YouTube, дар тамоми шабақаҳо ҳаст. нақшаи пеш аз як ҷо сафар кардан, як нақшаашонро кашанд, то ин ки унҷа рафта дилшикаста нашаванд. боз мегӯм охир ба намонанд, рафта грин-картотона пур кунед. ягон савол шавад, марҳамат, метавонанд дар инстаграми ман, дар зери наворҳои ман ягон чӣ нависанд. ман ҳатман боз як навор карда ба тамоми саволҳояшон ҷавоб мегардонам. ба шумо раҳмати калон ки ман сабр кардед, тоқат кардед, гӯш кардед як соат. не баръакс, ба фикрам бо саволҳои худ шуморо бисёр хаста кардем. ман изҳори миннатдорӣ ва сипос баён мекунам аз номи роҳбарият, аз номи ҳайати эҷодии кормандони радиои Ҳамсадо ки шумо имрӯз инҷо омадед, фурсат вақти худро ҷудо кардед, нобаста аз оне ки хелеҳо аз паси шумо ҳастанд то ки мушкилашон осон шавад, вале ба ҳар ҳол шумо вақт пайдо кардед. миннатдор ҳастем ба шумо барори кор, саодати зиндагӣ. ҳамеша чунин хушҳол бошед. ташаккури зиёд ба шумо пешавӣ. умедворам ки на фақат дар Тоҷикистон, албатта дар амрико низ мо радиои шуморо гӯш кунем, бо забони тоҷикӣ беҳтарин хуб сухан мекунед. зинда бошед. ташаккури зиёд. раҳмат. кӣ медонад, шояд дар оянда бо дастгирӣ гӯем ҳамин тоҷирони тоҷик дар он ҷо як радиои тоҷикӣ кушода шавад. беҳтарин мешавад. дар нақша ҳаст. гӯш мекардед? ман албатта аз интернет мо гӯш мекунем, то дар сартарашхонаи худамонам низ радиои шуморо гӯш мекунем. ин чиз дар он ҷо ҳаст. интернетам мумкин ҳаст, мо тариқи интернет гӯш мекунем, лекин боз назм мешуд ки хеле як офиси дигар дар Нью-Йорк мекушоде, то мо мехостем пешқадам тоҷикони пешқадам омадаам хеле як навор тиянд ва як мотиватсия тиянд ба тоҷикони берун аз кишвар.
зинда бошед. Ташаккур. Мегӯянд ки ниятӣ як ними давлат аст. Кӣ медонад, шояд дар оянда ҳамин чиз ҳам ҷорӣ шавад. Ин беҳтарин мешуд ба тамоми тоҷикони бурунмарзӣ ки тавассути он метавонанд каме бошад ҳам худро дар ватан эҳсос кунанд бо гӯш кардани забони ширини модариашон. Парвиз, бори дигар хуш омадед. ташаккури зиёд. раҳмати калом ба тамоми шунавандагон ва ба шумо алхусус ташаккур. зинда бошед. азизони дил, ин буд барномаи мустақими бетанаффус. бо шумо худоҳофизӣ мекунем. ҳамеша бо мо дар амони худо бошед. То боз ҳамдигарро шунидан, то пагоҳи дигар хайру хуш мекунем. бо мо бошед. бетанаффус бо Зарнигори Рустам.